Якта ҳамин Жигули ми? О, як. Бародаро, бо шумои шаҳри Хуҷанд эфира сар додем. Якте лайка мезанед. Чихе мошино дар кӯча дар комментар нависед. Ҳатман омода барои шумо съём карда пешкаш шумо мекардем. Бародаро, як навор гирифтам меге. Конкрет набиё. Духтур, марҳамат. Чанд? Ай, 20 сомон та 150 сомон, духтур. 20 сомон то 150 сомон аст, бародаро. Теъдод мошино, марҳамат. Либос табизани об дабушуи намерава. Чанд номертон, чанд? 98. 98. 814 33. 814 33. Марҳамат, занг занг. Любой ҷо да. Доставка. Бародаро, касоне ки нав омадед, якте лайка бизанед, бародаро, чӣ ке мошино дар кошта дар комментар нависед, ҳатман рафта пеш съём карда пешки шумо мекардем, бародаро. Не, сечки бинед, тол додааст. 99 ду дуи ҳашт будааст мотори. Марҳамат. Санта-Фе F2. F2 чанд шуд, акон? 170 сомон. Мотори дуайн. Твин турбо бошад. Мана, бародаро, чӣ ке мошино дар кошта нависед дар комментар, дар мошини бозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Якта якта мошинои навор гирифтан мегирем. Бизанем, бизанем, лайка бизанем, бародаро, камта одам бисёр бисёр шавад. Эфири мана нав сар додем. Намедонам, як 2 моҳ, 3 моҳ шуд, эфир мана нав баромаде. Бизанем лайка, радноё. Хона хонада. Бачаи оча, бизанем лайка. Соат 11:20, нав эфир сар додем, бародаро. Лайк аз як поддержка бисёртар кунед, ютуб кора сар кардем. Панча бине, бародаро, мошинча беҳад тоза. Чун ҳама сета одам ҳозе сар меша, қаса қаса. Ози кор сар меша декон. Ози подписчико медорам, кор мангас лайка мезанан, кор сар меша. Спартеше мене, спартеше мене. Ке спартеш. Бизане лайка, бародаро. Чихе мошина дар коша нависе ба. Спартеш. Сантафе, Сантафе чанд? Кода 2016 ҳафт нафара мошин вагон 180 бошад акоди. Чанд пул, ако? Салом. 160 сомон. Ҳоз бо съёмка мекунем, пешкашо мегардем. Ва алайкум. Ҳашта ҳашта одам якта лайк нахоҳад, на. Нахоҳ я лайк назинтон, бародаро, ҳашт одам. Яъне радиоё нута одам дута лайк бизане, накун сар шуд хор. Эфтаче бина, эфтаче соли 2014, мотори ду кило. Ҳозир мебиём, акон, эфир бе. Чанд фит ки? 110 000. 110 000 даст. Вале бо онда съёмка мекунем, бародаро. 110 000 лимитед. Мотор 1,6, мотор 1,6. Без ключои доступ. Мана салона бинед, салон тоза аст, сахт тоза. Электропакет, синтезамон, регулировка боковика, мультипуль, коробкаш автомат, обогрев, охлаждение, кондиционер. Обогрев рулашам будааст. Люка шай, бародаро, марҳамат. Манито. Пробег чанд та, бро? 60 000 пробег. Тоза басед. Успеть мутон декин. Обогрев қафошам будааст, бародаро, 60 000 патрони қафо, 60 000 пробег ки хе мошин кам лекин. Номеро 92 916 10 57 занг зада, мошинча савдо ке мекунам. Ой, мебинам. Кани лайк аз интон охи. Лайк аз интон, родной, барои шумо ҳама эфир, эфир ҳамаш барои шумо. Бизанем лайк охи. Кани, родной ма. 20 одам, бизанем лайка, родной. Лайк, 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 лайк. Лайк аз интон, лайк. 20 одам. Зенесеги 2000 Портер. Портер бе оли сиём кардан ай мекунам. Канали Абубак ТВ мепартомам. 28 одам, бизанем лайка, бародаро, лайка бизанем. Ҳозир рафти савдоям, ҳозир агар савдо шуда бошад, инаш бизи савдоям овор мегирем, бародаро. Шумо дастгир кардем, лайк задан бигирем. 24 одам, бизанем, бизанем лайк, бизанем, 100 одам дора. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат барои лайк. Дастгирӣ ва раҳмат, бародаро, лайк задан гиртон. Агар 28, 28 одам. Яктаги лайк аз интон мегам, яки зиёд мешавад. Хуб, родной ман, лайк аз интон. RAV4, RAV4 бенам. RAV4 нест аст, брат, инҷа бин. Хе мошино кам. Мошино кам. Кани лайк намезанам. Бародарам, рӯи экран ду бор зедам, лайк мешавад, ягон проблема некун. من بلش. Ҳафт эфир кардам, беҳад кам. Беҳад кам, бародарон. 26 одам. Ин папчика яша. Рӯи экран ду бор зедем, бародарон, лайк бисёр мешавад. Бизанем лайк охи. Раҳмат, раҳмат, лайк ки мезанад, бародарон. Раҳматҳои калон барои дастгириотон. Чихе мошина бошад, калон хароб гашта. Намудаи мошин чихе намдайда. Астреҷи чанд шудаст? Астреҷи соли 98 чанд шуд? Астреҷи 65 000, соли 98 будааст. 65 000 сом. Опел Астреҷ. Чихе мошин дака, бародаро, навистам. Бел мошин номаша навистам, ман рафти съёмка мекунам, лекин як лайк аз интон де. Бародаро, лайк. 25 одам. Аха, яхтаи лайк намонтон. Город Хуҷанд. Раҷон RAV4 нест аст. Боша дига сразу ман навор мегирифтам. Аввал ҳамун RAV4 рафта, баъд дигар мошинаи навор мегирифтам. Чунки якум ту нависем. Хел Опело даку бошад, навистам, бародаро. Ман беди Опел ҳаст, я. Бизанем. Bermadi aka, keling dedimmi, keling, iltimos. Mana shu yo'ldan qaytishda yer yo'q. Mana shu mashina bizniki, bermadi. Ҳатто Каролиам озу мебинем. Озаша фақат вай ба Опел навистам, Опел навистам, бародаро. Фақат Опел навистам, радно. Land Cruiser 200 дизел ҳаст ми? Land Cruiser ҳаст. Сола чанд бошад? Солаши газан сразу бародар. Ҳози Opel салон, Opel нависем сразу. Эфирам, брат. 18-20. Хуб, оли вай сари теги вай ба нави сари мегар. Съёмка мекунем. Ситона. Тримпорт. Ситона, яке лайк зинтон. Ситона, яке лайк зинтон. 26 одам. Лайк зинтон охи. Савдош дост ме? Кадоми савдош дост? 62 мана, э. Бародаро, ашкаша будааст. 62. Намешавад неко? 62 намешавад? Не ҳаст оле. Ашкаша савдош дост 62. Мошинчаи дурнаша бинед, бародаро. 62 000 штук. Карусельно. Ашка. 25. 25 одам. 32 одам. 32 одам яхте лайк. Яхте лайк, бародаро, яхте лайк. Яке лайк лайк те мегад мекун фила. Лайк незинтон. 32 одам. Ами бовар кунед, як 2 моҳ ё 3 моҳ шуд эфир омадиам. Активоям эфир камтар шиштам, бародаро, аз сабаби ами подписчиое ки ҷамъ карда будам барои эфир поддержка мекардам, ами мобайни 10 минут ба, бародаро, уже 50-та 60 лайк мегирифт видео. Ҳозир небине, 12 минут шудааст, одамо даромадосиям, баромадосиям, шишта лайк. Ина кадом вай нависид, ки одамҳо, короче, лайк бепул зенитон хем лайк кута нависааст, кадом урус менаман намедонам. Урусо поддержка кардааст, лекин тоҷикиро худомо медаром, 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 лекин ягон лайку ягон вай нависааст. Ҳамин лайк, бародаро, гуфти гапҳо ягон фоидааш намерасад мо. Зега мекунем, видео тоб мебурояд, камтар подписчик ҷамъ мекунем. Аз сабаби ҳамин апак мо пул намегирем ин лайкотон. Мо фикр накунем, ки лайк сум метиҳад. Не, бародаро, лайк сум наметиҳад. Рост я таҷик ба а мана тоҷик, тоҷик будааст, мана тоҷики худомо. Раҳмат барои дастгирӣ, бародар. Мефаҳмидиго бо ҳасте. Зафира як шудаги ба фикрам ҳами тоҷики навистостона ин сразу ма перевод карда дуруст русӣ баде, ба фикрам. 35 одам нӯҳта лайк. Э, гап нест, неку сар шуда, неку кор бош сар шуда. Зафира як оз мегирем, Зафира як а мегирем, озу сразу мегирем. Озу Зафира яка мебинем, кор бо сар шуда, нӯҳта лайк шуд, уже дальше мебаровард. Нӯҳта лайк шуд, кор мебаровард. Дизель бугӯем. Не, Зафира чанд буси? Суҳбат нест аст ми? 2005 будааст. Ин шумо? Э, брат, чанд пул? Эко! Сига фото, бародаро, яке лайк. Как зовут, брат? Абубакр, брат. Эко, ин шумо? Зафира ин шумо? Чанд сир? 90 соли 2005. Соли 2005 90 000 сомон ташамад. Бародар. 2005 мотори 1,8 кити 90 000 сом. 90 дед баъзе? 90 000 сом ба ҳаст метенго. Зафира. Так. Чӣ хеле Опел бошад, бачо? Кадом мошина фтоси метавонад? Чили шодам, бародаро, якте лайк. Мана нав одамо подписка ёфтан даромадан, якте лайка бизанакам. Так, инакун нависан, тоҷики нависан, инакун чи ва намеша. Перевод намекунам. Уштем веша. Короче, то я гуфтам. Чӣ мошин, брат? Ози апиша гузаштам. Чӣ мошин? Исон, исон. Ака не вай ба реди Опело ҳастимо, нестон. Чӣ мошин? Сангён. Бибинем. Одноё. Як се чорта гирам. Хуб, апчам бродая гирифтам, мегирам шуд. Зафира думаи, Зафира як. Соҳибаш аймина? Opel Combo. Ин Зафира чанд киси? А, оҷи? Чанд киси? 55 гуфтофт яна. 1,6 буда. Солаш 99. Харидор ҳастми? 55 000 сомон. 1,6 кити мотори. Харидор бош, сразу ми вай номерши навис, гу, ман сразу номерши вай мекунам, диктовать мекунам. Рафчор оли оли эсеремши боши дига мегам, мекунам, оз набоши дига аҷо гирам, на. 36 одам лайк бардорам. Эй, родной ма, лайк бизанам. Намехоҳам, одам медаром, мебуром, медаром, мебуром, лекин ҳазашка сус мардурам. Алло. Сусан Зода. Гап нест, раҳмат калом. Шумоям гап нест, бародаро, барои поддержкатон. Инҷа қатор ябуд дарем, чин зега буҷе. 31 одам якте лайк, бародар. Не мошина бераҳм бошад. Toyota Avensis. Арка боша, навистон. Лекин навес видео кун, одамо ва интерес мешад. Мошин соз буд. Ҳозир рафтосиям, брат, теки навес рафтосиям ҳозир. Акун бараҷон, баъзеҳо ҳамин мисол ҳамихе мошино арзонаш баъзеҳо вай дар кор, баъзеҳо мошини қимат декун, ҳар хел де, брат, халқ як хел вай некун. Мисол пулаш пули яъне ҳама як хел некун. Деҳқону ҳай, барои деҳқону вай чизо дар кор, мисол барои салити вай мегаштидиё. Ин мошини қимат қиматам мегирем, чӯ намегирем? Opel Ashka Caravan будааст, сол 2006, мотор 1,8 будааст. Автомат ако. Коробкаш автомат. Нархаш чанд буд? 80 ҳазор савдо мешавад. 80 ҳазор савдо мешавад. Лекин шаҳр мошинча элегант шоркош. Мана. Харидор бошад, марҳамат. 92 797 75 52 занг зада савдо кунед, мегиртон. Шумо ҳам хел фикр мекунед, бародаро? Ҳозир ҳама пул ҳаст, ҳозир яктошон нависанд. Баъзеҳо хел фикр мекунанд, ки яку шароити ҳама ҳар хел, бародаро. Чанд пули Мазда? Соҳибаш ки? Ра, шумо ме? Чанд? 80 000 сомон кушад Мазда. Че мана? Мошинча бинед, бародаро. 6 сола 2008, мотори ду будааст, бензини мо. Харидор бошед, марҳамат. 92 780 18 18 занг зад. 31 нафар, 41 нафар лайк ҷои пиру шудаам, мину шудааст ку. Чӣ мошин нестон? Кене, бародаро, нависон накун. Дар комментарий нависон, ма ҳозир як текта хонда, ман таги навис омадем, съёмка карда пешки шумо мегардонем, бародаро. Шумо акун дар комментарий нависон накун. Таги навис кутам, таги навис омадем. Чӣ мошин гирем? Яки лайк издем то 41 нафар нахо лайк 70 бо 20 минут ба ҳафта. Land Cruiser дизел. Шуд гал нест, брафтем трифил Land Cruiser. Дизел, а солаш 17 18 гуфтими, чанд гуфти, брат? 36 одам ин чота подписчико мана нашинохта остон сухан. Подписчико шумо нашинохта остон мана сухан. 42 нафар. Нахо лайк ҳафт дона бошад. Пожалуйста, Toyota Avalon. Хуб, хуб, як як гирифтан мегирем, шумо лайк зада, подписка карда бисёртар кунед, хатия 200 300 одам эфир чӣ надохтем. Land Cruiser, Land Cruiser оз мебинем. 45 нафар яктиги лайк, бародаро. 45 нафар яктиги лайк рафтан. Даст, яъне ҷоем. Рубах ТВ. Брат, пожалуйста, Toyota Avalon 2014. Хеле Land Cruiser Prado даст. Рӯи пирмози Prado даст. Шумо лайк дам дам, бародар. Не, раҳмат, раҳмат калом, бародар. Не, бародар, ки асри вай асри эфир як дақиқа поддержка карда, раҳмат калом бародарое ки поддержка мекунанд, тоҷики худошона ҳамааш ҳамин барои шумо, бародаро. Land Cruiser ин тараф баискам. Ози вай тараф мебинед. Раз соли сери соли 2006 вай тарафа, брат. Ози Land Cruiser яке ёем радон. Солаш 2017 Европа. Ин Land Cruiser бошад акнун. Land Cruiser яъне ки бошад не? 56 нафар родноҷони ман лайк бизанед. Мана Land Cruiser Prado будааст, солаш 2017, мана родной. Ози ин нархаш ини шумо неме? 420 ҳазор, 420 ҳазор сомон кост, мана бародарам. Солаи 2017 будааст, 92 701 00 25 ба занг зан, мана савдо ка мегиред. Land Cruiser мана. Prado. Land Cruiser бо мебинем. На, мехе. Я мехе Prado сигуфа. Neyse sakın ne Не солаш чанд? Я бо гузарам ко. Чота нест ко. Toyota Avalon гузаштам. Toyota Avalon. Гузаштам. О, давай не. Benim de Avalonlar. Намеге, брат. Кемри, брат. Кемри, маълум нест. Нестам сури аҷаб. Ҳамин Ланд Крузер Прадо нависагина ки ҳамин. Ланд Крузер Прадо нависага худам. Ина не Прадо ахоне, не Ланд Крузер Прадо. Ҳамино ҳамин фикр раҷон. Аввалон бинака, ози аввалон ча аввалон гузашти гуфти вай аввалон набуд чи Кемри. Кемри панҷ радно. Хе, чона мегиртон бе. Кеми радно лайка бизанед 53 нафар нахол лайка мехе як хелса. GC GC о GC ҳам ҳаст мана GC. Не GC мана. Сол 2017. Мотор 2 дизел. Нархша мефтад. Нархи даркон дора GC. Некси ра бинака. Ассалому алайкум. Аҷон чанд пул? 265 ҳазор. 265 ҳазор бошин. Мана GC 265 ҳазор сомон бошин. Харидор ҳаст ми? Мана пурсидам 265 ҳазор сомон аст. Бо чӣ мошин сиём кунем радно шумо? Агар номерош даркор бошад, сразу номер тиям веше. Ҳамаша пурсагир маълумот шавад. 92 004 00 05 занг мезани радно. Нарху но ҳамаша чётко бо ахиро пурсабед. Ассалому алайкум, Шевроле Круз ду бинет нест радно. Боз мебинем, раҳмат. Саломат бошед. 57 нафар ҳастем бародарҷон ма яке лайка бизанем. Рафчор, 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 рафчор. Ава өсөне. 64 нафар яктиги лайк бародарон. Рафчор, ова пушумон насиқам. Боз мегирам эфир бе. Абубакр. Серви 2006. 2006 инҷа намешад 2006 мешад агар унҷа бошад дига сразу боз мегӯ. Навор мегирим бародарон. 12 лайк 50 одам бизанем лайк. Сиёша нишон додам хуб ва Прадо буд. Мала мала. Унҷо гирифта буд. Лайк медам WhatsApp неза. 407 ин 92 сетано 06 си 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 Там ту. Бегун та пак. Ланд Крузер сафед буд брат. Ха озу мебинем, озу мебинем ага боша дигар. Авалон. Ҷошид авалон тосиям. 71 нафар бизанед лайка. Салом алайкум ака, ҳамин Хюндай. Дар раҳ будем Kia Kia K5 ку радно. K5. Ҳамун Нексия бин, ки ман лайка мегирам, несалете. Хуб, хуб мебинам. Ҳамун лайк худи як пулаки де радно. Пулаки ҳам бекрам. Эгал десен падеши. Вай, ҳамин хел худа. Ман як як рафтоси накун. Ман беги деги чӣ накунам, накун рост. Гуфти гапо. Дани рӯза ки текун. Деги нагардем, асаса мегирим, вақт вақт бисёр. Сервис олай 2006 ҳозир. Хона сери метрав мешавад. Метрав боши дига сразу навор мегирам. Агар набоши дига, хай. Бахшиш да, гуфти гапо. Хонда серви ҳай. Сола 11 будааст аки. Мешавад не? Шафаш. Сон накод не? Чанд будаст? Оҷи шампу? Як 35 ҳазор. Сол 2011, мотор 2.4, бензин будааст, бародар. Нархи як 35 ҳазор сомон будааст. Се 2011, ашан 2006 мебинем. Оли мебин. Кене 70 нафар бизане лайка. Рафчо озем, рафчо сирф серви досем, озир рафчо хай мебинем, браҷан, озир асаса анҷо гузашта ондем, акун асаса озир ҳамаша мегирем. Серви хонда, серви якта дигем инҷа. Сола чанд аст? X5. Чанд пул? Чанд пул? 55 ҳазор сом харидор айме астреҷиве. Солаша? 98. Бензини холи будааст. Неистон сразу. Манами. Нами астреҷише. Солаш 98 будааст, мотори якушкити, бензини холиам. Бензини холи. Харидор бош дига сразу нависон. Yo'li berdi. Салом алейкум. X5 будааст. X5 155 ҳазор сомон тосиям, бародаро. Агар харидор бошад, мотори 3 литри дизел ки будааст, мошинча тоза. Харидор бошад, нависон дар телефон. Бо Chevrolet Cruze ду набор накарди. Кумара рафтсиям, браҷон. Chevrolet Cruze наваш меохӣ? Оз инҷа якта сафедаш буд. Сафедаш буд, бра. 105 ҳазор сомон гуфтасам. Chevrolet Cruze сафеди нав солаш. Куҷо буд оз инҷа? Шақа пул шуд, дӯстон, кадом мошин савдо шуд? Кадом мошин савдо шуд? 212 кудус чорматик будасин, чанд будасин? Инҷа буд, ба фикрам. Оҳ, инҷа. Chevrolet Cruze. 56 нафар радоҷони ман лайк бизане, охи. Лайк. Ini yub qo'ysam, ini san Oğlum seçkani ko'raylik ya. Az beri. Malibu, Malibu budasin. 105 ҳазор. Ama havadan balon oğlum mega dedi. Чанд фил нархе? 125 ҳазор. 125 ҳазор сомон. Малибуя 125 ҳазор сомон. Кадом Кемри, бра? Кадом Кемри? Сафеда мега ё ланге? Сафед ми, родной? Оли Ланд Крузери сиёи сиём кардам ку, ҳамун ҷой гуфтаси. Алдаҷон, лайка бизани. Салом алейкум, апа, шумо назме. Кемри пайн буд гуру. Ҳозир, брат, ҳозир ма чӣ кунам, мефаҳмонаме. Теги навес меохи? Теги навес ми, родной? Теги навес бошад, ман мерам. Қӯқанда салом гуфтааст якта бародар, ӯзбек дия. Ваалайкум ассалом. Тико съёмка кардем, родной, ютуб канали Абубак ТВ меброяд. Короче, 16 ҳазор сомон гуфтааст. Тикоя. Солаш 98 ми 96 буд. Ин лайк, лайк яке шах шуд, бародар. Ҳозир эфири ман мекунем ба фикр. Ин лайк кирои гаштан ростига. Ҳам таронде мон мемонад. Капай 2020 бо ҳаст. Капай 2020. Сери вагон ба ҳаст, сери вагон ба дидагим дамо, инҷа надидам ҳоле. Сери вагон ба ҳаст, брат. Е, секин пах пах. 63 нафар. Lan shikoyat yapma. Aka. Ҳамо якта лайк гирифтаги, ҳамо вай, да фикрам. Лайка гашта гирифт, ҳамо некси. Некси съёмка накарди ку, гуфта. Нависти ку, ин ҳамо лайка гирифт сразу. Ҳозир мегирам охи якта якта. Чортагаш арзон айнаки, а? Мошингора зам. Хунда чӣ боша, брат, ман намегузарам, инҷа меистам, мана газам. Хунда чӣ боша? Хундай. Zo'r bo'lib turibdi. Мана истодам. Fonar yonib o'tyapti. Ку хундай кадомаше? Аз ин тараф буд ё ин тараф? Таъсир 2020 боло ҳаст, нест. Andaki qatil, YouTube'dan nishon etadi. Şeyda mashina kankini Чап. Onlar 54 . Ama onda yok ki.